Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорем. Имрӯз дар аэропорт Домодедово ва қарор дорем ва бародарҳое ки мебинед дар пеши авиакассияи Уралкомпания. Аввалан омадем бародароро дидем, бигем ки багажшон як багаж 23 кило мумкинай 24 кило гирифтияна бо як багажи дига бигем дар регистратсия мақсад гуфтан ки ҳамира туғурӣ кунен, баъдан биёен ки мақсад 3 та багаж ҳисоб мешава, барое ки Уралкомпания ҳам хеле ки 1 кило ҳам зиёд шава як багаж дига ҳисоб мекунад, мақсад ҳам 23 килоаша камтар кунен, бо 23 килои дигада як багаж шава, мақсад пули ҳаваиша спорен. Баъдан омадем бигем багажашона туғурӣ кардем. Бо рафтем пеши стойка регистратсия, як ҳарфаш и бародаре ки бигем куркаи металлик дора, билет ҳами аэропорта кадом бародаре оформид кардай, фамилияш Толибовай, як ҳарфша хато кардай, Талибов навистай. Мерем пеши стойка регистратсия, мега ки набровардестай билета. Бо омадем пеши авиакомпанияи Урал, иҷозат билетша бировард, гуфт ки як ҳарфаш хато кардагиай, билета распечатка кардод. Стойка регистратсия гуфт ки билета мақсад варақша биёрем. Билета распечатка кардод, бигем як ҳарфаш хато шидагӣ. Рафтем барои як ҳарф хато шидан уҷа қабул накард бигем. Омадем ина 1950 рублда як ҳарфа алиш мекуна. Бо бигем барои як багажи дига 3000 рубл дига меспора ва баъдан иншаллоҳ парвоз мекуна. Барои ҳами кадом нафаре ки билет мехарен ай авиакассаатон, агар як ҳарфшам ки хато боша, телефон кунем, бигем ки ҳавая изменид куна, алиш куна, баъдан ба дилипур ки хе саргардон нашен дар аэропорт. Ва як бало карда бигем фамилияша алиш кардем, туғурӣ кардем, 1950 рубл спорид ва баъдан барои багажаш 3000 рубл дига спорид. Регистратсия гузаштан айдим этаж провожатшон кардем, иншаллоҳ ки парвоз мекуна. Ва боз як апашкаи дига мега ки ҳамин рейс айкиҷо парвоз мекуна. Мебинем Домодедово клуб 10 да парвоз шад, соати 9:50 да мора мепарса. Уже авиакомпанияи Урал вақте ки регистратсия тамом шид, вақте ки апаздат кардем, билет месӯза, бигем ягон варианти возврат надора. Аэропорт Жуковский будай, айни замон чанд видеомда гуфтагӣ нестам ки баъзе рейсҳои Жуковскиро бигем атменид карда ай Домодедово мондестиян. Мерава Жуковский, баъдан ай Жуковский мефаҳма, баъд Домодедово меоя ки успед намекуна. Ай сабабе ки баъзеҳо бисёриҳо ай интернет мехаранд, сабшенишон мерава, хабардор намекуна. Авиакасса чӣ хеле боша набоша, изменени шава ё ки атменид шава, хабардор мекуна ки саргардон нашавем. Хоб ҳамин маълумот боқӣ паноҳи Аллоҳ. Подписаться, лайка бижихе дастгирӣ беҳтарин мешава. Миннатдорум, марҳамат бошед.